Бародарону падарону модарони азиз, касоне ки дар Москва ва Московская область кор ва фаъолият мекунед ва хоҳиши гузаштани границаи Қазоқистонро доред, марҳамат, ба номерои дар экран буда занг бизанед. Акаи Раҳим ва акаи Сабр шуморо бо мошинҳои нав замонавӣ бо хости Худованди меҳрубон ба границаи Қазоқистон бурда боз бармегардонанд. Салому алайкум, бародарони азиз. Инамо талабҳои хайркарагии акаи Эҳромдинову ай ҳоҷи Фирдавса сар кардем шуда. Худованд хайр ко ба даргоҳш қабул кунаву тани саат умр дарор куфтияву бачаҳо фуромӯш накунед бо ҳами хайротро. Саломат бошед. Худованд бачаҳое ки дар мусофиратан бо барори кор, кушоиш кор, тани саат, умри дароз ба ҳамаи мурод бирасонад. Аллоҳу Бахшиву хушнудӣ ба вақти кам Худо ба поён бирасад, мардум соҳиби ов шаванд, замин сер шавад, мамлакат тинҷи амонӣ бошад, файз баракат бошад. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ба падарон, модарон, бародарон, хоҳарон, касоне ки канали моро тамошо мекунед, рости гап, то имрӯза мо ягон бор дар видеомо гуфтагӣ набудем: илтимос, дар ҳамин видеои мо лайк монед ё ки поделиться кунед. Фақат як бор мегуфтем, мегузаштем, ки видеоро паҳн кунед. Ва лекин имрӯз пеши ҳар яке шумо ман илтимос мекунам: ҳамин видеои моро паҳн кунед, лайк бимонед, то ки анамин лайки шумо сабаб шава, поделиться шумо сабаб шававу анамун шахсони даст ба хайр бинанд ва барои анамин деҳа хайри худро бирасонанд. Видеоҳоро бисёр мебинем, ки мақсад мемонанд, як нафарай хайр мекунем мардум, лекин дар ин ҷо агар шумо хайр кунед, ба кулли як деҳаро шумо хайр мекунед, ки як деҳа соҳиби ов мешава. Иншоалло, хайри ҷория мешавад. То вақте ки як кас аз ҳамин роҳ мегзара, аз ҳамин об мехӯра, савобаш ба шуморо мераса. Бародарони азиз, ҳамин ҷое ки ҳозир шумо мебинед, инҷа ғармай, ҷамоати Нусратулло Махсум, деҳаи Шул, яъне ҳамсоя ҷамоати моам, ки як рӯз ба хонаи моро рафта будам бародарон, ки ҳамин кора мо сар мекунем, ҳамина дар канали ютубмон мо ба уҳда гирифтем. Вале мо имрӯз хориҷа омадем, дар ғарибием. Бародароро гуфтем, видео кунед, хай хитон равон кунед. Равон кардан ина номерошон: Сбербанк даи тараф, Коммерсбанк, яъне ки 918 59 61 13, ҳам Ватсап, ҳам Коммерсбанк фаврияй. Метавонед дар инам хайр кунед, дар Сбербанкам хайр кунед. Бародарон, чӣ гуфтанием, бародарони азиз? Ин деҳа чанд сол шуд ай ови хӯрданӣ, ай ови барои ошомиданӣ мегӯянд, танқисӣ мекашиданд. Ва ҳамин сол ҷавонош, пирош ҳама хестанд, ки мерем, аз баландии 20 километр зоид аз болои кӯҳ ова меорем. Ва сум ҷамъ гир кардан аз Россия то ҳамун деҳа. Ҳамагӣ сокинони ҳамин деҳа 60-70 ҳазор доллар ҷамъ карданд, ки як трактор харидагиянд, 140 000 долларай. Ҳамина 60-70 ҳазор долларша дар пули трактор додан, зоитиш мондагиай, бародарону. Баъд анамин аз деҳа то ҳамун 20 километра аввал бояд ки роҳа бизананд, роҳ надора. Ин овози роҳа рост кардаистанд, шумо метавонед бинед то охири видео. Видео дроз мешавад. Аввал роҳша мезананд, баъд анаи халқе ки мебинед, ин овози ай қишлоқ болои сар мекунанд, ҳар рӯз барбари трактор мераванд. Анамун пеши трактор дар вақте ки шланго, турбоҳои ов мевроянд, халқе ки ов доранд, мақсад, як тараф, як параи қишлоқ ки ов доранд, мақсад, ови хӯрданӣ, ҳамунҳоро ё сразу хунукай ҳозӣ мекунанд. Трактор мегзара, боз аз сари нав пайванд менанд, тай хок мекунанд, ки мақсад қишлоқ беов намонад. Ва сангҳои калона мегиранд. Хай, ҳол бо то охира мебинед. Барои ҳамин, бародарони азиз, биёем, моро ҳам мақсад дар бари ҳамино якҷоя мешем. Оводии як деҳа, иншоалло, ки оводии Тоҷикистонай, оводии ватанай. Мақсад, савоб пеши ҳама савоб, яъне ки савоби ҷория мешавад. То вақте ки як парранда, як чаранда, як дарахт, як ҳашарот, як инсон ай ҳамун ове ки шумо хайр карде мехӯра, анамун савобаш ба шуморо мерасад, то вақте ки ҳамун чиз, яъне ки фаъолият дорад. Инами ов боша ов, раҳ боша раҳ. Бародарон, барои он ё ҳам раҳ рост кардаистанд, ҳам ов бояд биёранд. Мақсад, иншоалло, ки савоби калон мегиред, иншоалло. Бародарони азиз, падарон, модарони азиз, аз ҳамаи шумо ман боварӣ дорам, ки дасти кӯмаки худро мерасонед. Ин кор, мақсад, як солу 2 сол мумкин бикаша, мумкин зоид бикаша, не ки агар ёрдам кунед, иншоалло, ки мумкин ба наздикӣ бо ба қарибӣ ба анҷом бираса. Ман худам фасли баҳор бобарам, бо ай наздик бо худам мерам, гап мезанам, бо видео мекунам, бародарони азиз. Ва чӣ хеле ки мебинем, ин мӯйсафедо, ин ҷавоное ки ҳар рӯз ба ӯ боло сар мекунанд, мақсад мераванд, ҳамаш дасти дуо мебардоранд барои хайри шумо. Дар он поён модарон, фарзандон, кӯдакон, чӣ касе ки бошад, иншоалло ки барои ҳар як суме ки шумо хайр мекунед, дуо мекунанд ва ин хайри ҷория мешавад барои худтон. Худованд ёру мададгор. То охира тамошо кунем, мӯйсафедо чӣ мегӯянд, мақсад ҷавонон чӣ мегӯянд, кору фаъолията бинед, видео дроз мешавад, ҳатман паҳн кунед. Худованд нигаҳбон. Сангои калон мебинед, тааш ҳамаш чишма, ҳамаш ҳамино ҳамаш таҳ задагӣ. Худовандо, бигардонӣ ту балоро, зи офатҳо нигаҳдорӣ ту моро, ба ҳаққи ҳар ду гесӯи Муҳаммад барори ҷумла ҳоҷатҳои моро. Ва ин мисраҳое ки гузаштагиҳои мо гуфтанд, Парвардигор моро, ҳамаи мо шуморо нигаҳбон аст. Аввал Худо, иншоалло мо дар 5 вақт намоз дуо мекунем, ки ҳар муроду мақому мақсаде ки дорем, Парвардигор ба муроду мақсад бирасонад. Чунки чанд вақтҳо аз давраҳои кӯҳна мардуми мо кӯшиш мекарданд, ки об бошад, дар қишлоқ ободонӣ бошад. Мана бинед, инак корҳои нав, ки инак аллакай аз қисми поён қариб ки то болора чӣ миқдор кор карданд. Бисёр кори хуб, бисёр кори аҷоиб. Ҳеҷ кас боварӣ надошт, ки дар ин муддати кӯтоҳ иқа кор медавад, иқа кор боло меравад. Ба ҳар ҳол ино кӯшиш доранд, ки ҳамин корра тезтару зудтар иҷро кунанд. Ба ҳамин мақсад ҳамаи мо шумо бояд иқдом бандем, саҳм бигзорем, саҳма боз зиёдтару зиёдтар бигардонем, ки ҳарчи кор тезтару зудтар ба анҷом бирасад. Ва охиру даъвона алҳамдулиллоҳи раббил оламин. Аллоҳу акбар. Бачаҳо, ҳамин номрое ки дар карта ҳастанд, номрои ҳамин хидмуна 918 59 61 13, 918 59 61 13, ҳамин. Аввал Худо иншоалло кадме хайр кунанд, садақаи ҷория, чӣ дар зинда буданаш, чӣ пас ай сар зинда набуданаш, ин савоб расидан мегардад. То вақте ки раҳкор менаи омия, ин садақаи ҷория ба ҳафтш савобаш мерасад. Ба ҳамин хотир кӯшиш кунем, ки саҳми худро ҳар ки ай хурд то калон бошад, бигзорем. Иншоаллоҳ, корро сар кардем. Ҳаминҷа мунаш, ҳаминҷа. Ва алайкум ассалом. Бия, раис бо. У тарам бира меша, и тарам. Ина бини бадан усуна, и техникара, и қадар ҷуръату, и қадар қудрату. Раҳмат ба ина хеле бачаҳои ба номус, ки ҳар каси фикрро саломат бошанд. Худои таоло давлатшон ай боз зиёдтар кунад. Саломат бошед. Шомад, шомад. Ловҷа шитагӣ, ловҷа дуо метиҳад. ҳамин сари кӯҳвори, сари ҳамин кӯҳда як ҳавз аст. Ҳаминҷа? Ҳаминҷо чишма будааст. Калон. Ҳавзи калона? Хеле ҳавзи калона. Ай ҳавай шумо вая меёред да ҳавз? Вай меояд. Вай ҳози омада истуда. Вай ба ҳамин қирғизо карда. Ана ҳавай кӯчида чихелеки ҳамин чишма сар шуд. Ана мо ҳамаи талош ки трактор биё рафта ҳамҷора ҳавози техника лав зада. Ипаям каран дар кор, бад фикр то ӯ оварда да ҳавз партофтан дар кор. Ай ҳавз бад ҷа беҳтар. Аки як хубӣ дорад, ки ҳози ина мисол ҳамо ова биёред да ҳавз, баъд иҷа ӯ ҳавз ҳамо ҷое ки чишмаи пеш бурад, аллакай омадагӣ, хурдагӣ, платне ништагӣ, дига ягон ҷоро намеканад, расият шояд намешавад, ки иҷода бо ягон сел беред. Агар беҳтар. Я биё. Дар ҳамин солҳои ахир мардуми деҳаи Шел нисбати об Азоб мекашанд, камобӣ бисёр аст, чунки мардум овора ҳам боло шилан ки овардан ҳама ҷамбат. Ҳамаки мардум мақсад доштанд, ки ҳамин калоб як кило як манбаи оба ёфтан дар барои кор вазминтар аст. Барои оба дастрас кардан деҳа роҳо ба раҳ задан дар кору. Аз мардум маслиҳат кардан, ҷавонову аҳли деҳа соҳиби трактор рӯз пеш кора мана аз бобо оғоз кардам. Якум омада расидан худохоҳ кор давом меёбаду мардум ёд мекунанд. Ягон гуфтаи дигар дорӣ, ака, ту ба бачаҳои Москвара? Саломатӣ, сахт бандану коро хафанги кардан аст. Сахт бисулфано иншоалло, иншоалло кор буд мешавад. والعافية والعاقبة الخير والأمن والأمان في كل حين آن. اللهم يا حنان يا منان يا ديان يا إله العالمين، پروردگارا برار کار و گشایش کن، برکت کسب کن. اینا بچه پگای سهر سر کردیم، ساعت 12 شد، عبید میریم، برابر میشیم خونه اکمل، عبید میریم، فهمیدی؟ خب عبید اینا نگاه کن، آخر کور کرد تراکتور. خرشیدچو خبر کن مردم کسی آوش قاق شید و هم بالا بیا کی همون خیلی بیا بگم همین آوی منه هم یک شلنگک بیارم، ما خودمو یاردم مینیم قطیش بچه ها هستن، همه کسا رستش مینیم میکنیم تای خاک مینیم که یخ نکنه همین چیزا و مردم خبر کن که خبردار باشن بیان سر کنن. گپ بزنه گپ. یگان چی بگو یادا؟ ها؟ با مراد مراسیدیم و direct سر قلعه بویفلان تراکتور عالی بود داده سر تو بگیره اینا سخت بنده اینا یه نقطه مشکل شد اومده اینا در سر قلعه بویفلان. اگه کار ما اصلا نمی‌دونم остановка один проводу. Мама назар биё. Ина бачаҳо гаштем. Уре таи инаи бедако. Прораб муаккай Орифай ҳозӣ. Мардак 25 соли мумтади ҳаётиш кори ҳами гузаштагия. Ина ирӯз худо хоҳа ӯ бачаи конам меоя. Я майлис калон доштиян. Айдина хабар шагим Абдурахмон. Ана худо хоҳа ба баъд тамҷа мераса. Ина аспотиёр зин шуменан. Худо хоҳа ки мебурам мера проекша мезанам меоя. Иншоаллоҳ аввали кор ба хайрай, худо хоҳа нияти некай ба сари пастиғуна. Худо хоҳа ҳами чим накунад дар 3-4 рӯз мебурем иншоаллоҳ. Ина мардуме ки мардуми ҳами деҳаи хидмат кӯчаҳои ҳами қишлоқ барои ёрдам дастгирӣ ина ҳама ҳамиё иштирок карда истодианд. Ина як хелеш шланг мекунад, як хелеш мисол мақсад дайдуми ёрдаму фикри ҳами деҳа карда истодианд. Худо хоҳад ки иншоаллоҳ кору бахайрай. Кор рафта истода. Иншоаллоҳ ман мехоҳам ки кор хуб ай. Чака кор оли аввал шай. Оли кор бисёр давом метиҳад. Мумкин як сол меравад, 2 сол меравад. Кор Мақсад тӯлонӣ ай, 2 сола ҳай, 3 сола ҳай дар план ки мақсад кадаме ки хайр мена дар роҳи Худованд, кадами дасти хайр дора. Ҳиссагузорӣ хуча куна, иншоалло ки баракатша 10 бора мегирад зиёд. Худованд худаш ваъда дода, агар як сум хайр куна, 1 ба 10 дар ивазаш мегирад. Худованд ваъда хилоф нест, покай, дар ҳама кори хайр баракат дорад. Кадоме ки хайр кард, баракатша мебинад. То охирша 15 километр. Ё кори 15 километр ё 17 километр ҳамира бояд мо 1 сола 2 сола бизанемш. Ин трактор трактори ҷамъияти ҳамин деҳа ҳаст. Соҳиби ин трактор ҳамин халқи ҳамин қишлоқ, ҳамин қишлоқи деҳаи мо, деҳаи Шил. Ҳамин трактори ҳамин мардума, ҳамин мардум ҳамин харидорӣ карданд барои ободию чи ҳамин қишлоқ. Иншоалло танахо чизе ки доимо дар ҳама ҷо дар кор аст, дар ҳамаи кори ҳамин қишлоқ дар кор мешавад. Ина ҳама дар ёрдами мо омадагианд, дар ёрдами ҳамин раҳ омадагианд ки кор шурӯъ баравад. Кадоме ки мақсад хайр мена, марҳамат. Беҳтар хубтар мешавад. Бачаҳо ина ҳамино ҳамаша шаракиён дар поён хеле кор кардан, рушд кардан, чӣ кардан, ина бо боло омадааст. Ҳамаи ҳамино инҷа ҳамаш бачаҳои ҳамин қишлоқ, ҷавонои ҳамин қишлоқ, ҳамаш бародароам. Апгаи то ҳозира дар ҳам поён кор карда истодаанд мардум, ҳамаш роҳ рушд кардан, қиёро пур кардан, сангоро бераҳа кардан. Иншоалло ки бо болота омадан ҳамин тариш карда то пеш трактора мераванд. Раҳмат ба ҳамаш, раҳмат кина ҳамаш як гузаштагон шуд. Ҳаминҷа камак раҳ танг буд, кам санг дошт. Ҳамира рушд карда ин бачаҳо, санг рушд кардан, пулошон рег мерезам. Иншоалло ки осон мешавад гузаштани раҳ. Санг тангиш кардан, рег шод кардан, ина региш рехтан беҳтарин чиз. Дига мо саларка барим осон мешавад. Дар чанд ҷо ҳам хеле ҷоҳо буд ки ғис шуданд ба санг, ҳавора гирифтан, раҳа кушод кардан. Иншоалло ба ҳамин худо ки дига саларкара ба ҳам пеш трактора мебарем. Азобмон кам шуд, азоб намекашем дига. Поворотам лой буд, танг буд камтарак. Намирам бачаҳо кушод карда, лоиша засипка дорам, сахт шава. Барои техникаҳоро зур наҳия, рис нашава. Бачаҳо ҳамаш ҳаминҷа меҳнат кардаст. Аҷа пиёда мерем ака. Фаҳмидӣ? Аҷа пиёда мерем. Бародарон. Сура ба заҳмат кашидан ака Ҷамолиддин Зарипов аз номи худаш ин аст хайр кардан ин авқот мардум имрӯз бисёр омадагӣ. Худо баракат шуд ина дар маъракаи мо. Ҷавоно бештар бо омадагианд. Дил бо қати чиёш ҳамроҳи худаш ина обед кардастиям дар таи шӯхи болои ори паҳн. Худо гузаштаҳоша раҳмат кунам, бемороша шифо бтияв, амри дарози пурбаракат шуд бтия. Раҳмат ки ё арҳамар роҳимин. На бародаро, ина мегӯянд ҷомеа. Ҷомеа кор омад, ина шиланг мекунанд, инҷо шилангоро бераҳа кардаста. Мардум шилангошо бераҳа карастиянд. Биёй ака, биёй, биёй. Омин, биёй. Дуо кунед. Омин. Аллоҳу акбар. Биёй, биёй ака. Ҳопа накунӣ. Ҳопа накунӣ бо. Хубе ака, назаи тинҷи саломат кор. Омин. Аллоҳу акбар. Тамошокара омадем ё. Ина бачо, салому алайкум ва раҳматуллоҳ. Аҳли деҳа, ҷавонои ғариб. Мо бо ина ба кор расидем, саралкоҳомо овардем. Иншоаллоҳ ки тракторум болотарак оли бо раҳа рост мена ба болота мерем. Я бор чорнавой мега мезанем, мерем ба мегардам, я боруж мена бо мерем дарчи. Ана мо рӯзе ки сар кардем 2100 метр то трактора роҳа канда омадем. 2100 метр, 2 километр 100 метр. Иншоаллоҳ ки имрӯз бо ба дуои шумо падарои азиз бо чанде ки пеш мерем. Санги асиё будаида. Инҷа бачаҳо регай. Мегӯем ки реги сангӣ, реги санг аларашай. Иншааллоҳ ки аквай ба тақдир, тақдир ҳар чӣ бикаша, нодида илоҷ нест. Мо ин хами ҳамаша кӯҳ карагим. Ҳол бо иншоаллоҳ ӯ хока боис мефурад, бо кӯҳ мешава. Реги санг чизи ба қувватай. Назар ба хок бисёр чизи ба қувватай, иншоаллоҳ ки ин хубай. Партош ҷо мегира. Кас Ҳамиддин биё орман шу кун. Ҳамиддин бира худат намерасӣ бира. Бигиред, тоҷим бигиред. Аҳа. Қабри санга канде ё бара. О, қабри канде. Биё. Иски тоҷини иски яки на. Айта иски тоҷини. Иски тоҷини. Дора, тези дора олям. Ама айбада калай муназам бояд тела нукара бояд медонисти чӣ хел тела кардан дар кор. Аҳ ҷомии ма. Анҷом бурам як чой биёрум. Дар ҷо будӣ, дар ҳашар нестӣ? Дар ҳашар нестӣ? Созиё, тенҷиё, бардамиё. Бро ҳашара сар кар, буда ёрдам кар, молодец, наре. Ина я ҳашараки дига омад бу. Биё, биё бачаҳо бигзаред. Биё бигзаред бишинед. Ина мо дар вақти обед қарор дорем бо. Ина ту нигаҳ кунед. Ҳеҷ набудагӣ 70-80. Бачаҳо ҳама туа раис қишлоқ дар шаҳр хай як наверачаш бемора ҳам ба ҳамад раҳмат гуфтам. Ба ҳама салом гуфтан, ҳама туа барои ҳашар омадан ту раҳмати бисёр гуфтан. Ина айтани ва мо ба шумо расондем. Биё. Саломат бошед, биё ака. Биё бача нигоҳ нака, биё ши дарам. Аю, таҳта накунам. Шуне даста Саломат бошед ака. Саломат бошед ака. Ина ака Ҳикматулло, ина бачаҳо. Ина тамошо кунед ки бо пуга. Мурш ҳамҷа худо хоҳад чӣ. Ина бо Назрулло бо обед дига меояд. Бигзаред бачаҳо. Ака Ҳикматулло бигзаред. Илтимос бигзаред. Биё бишинед, мардум дилошон бишинанд. Калуно бишинед. Биё. Кино не, лекин бишинед шу. О. Мардум нигаҳ накунед, ака дар ҳамин рӯи замин бишинед. Биё ака. Хуб инҷа саломат худи хуш омад. Бигзаред. Бигзаред мардум. О, 100% ҳеҷ гап нест. Мардум, мардум нигоҳ. Э бача биё бигзар. Уҷа бишине охи. Хуш омадед, хуш омадед. Бачаҳо хуш омадед. Бишинед, дар ҳар ҷой мефараду бишинед. Ин ай гурӯҳи 85 а 20 кас омадагиам мега. Ина бо акаи Илёс, ина маълим. Ҳама каса. Чени 20 нафар биёрмон шу. О, маълим миёям. Бигзар. Калонсолоа ҳурмат кунед, калонсолоа аввал бишунед, мо худм дар ҳар ҷо мешинем. Бачаҳо бисёро чих накунед, биё бишинед. Ва халоса нако. Ва гузашт, биё хуш омадед бачаҳо. Шаша омадӣ? Биё. Ҷоме, э ҷоме, инҷа биё. Бачаҳо бозам ина мардум чанд хирсандӣ, чанд кори хайра бине. Ҳисоби 2002 гӯспандай, ҳисоби бовои рӯзӣ як бизай. Хай бо нуношо ҳамута тақсим. Ханди ханфи чу худо хоҳ худованд баракат чу бутия. Ҳар ки хайр кардем, марҳамат бо Фазлдини акай Салоҳдин абето ҳама дар списка даҳвая метавонем муроҷиат кунем ба ҳамон мардак ба рӯзҳои дигара. Ина мардум аз тамошо кунед, ина ҳама дасташонро калонсолоа да чӣ шунондем да курпашав курпа. Ана хайна таваққи мо баде нашид. Не, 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 не. من یگون دهنگا پچونی ازاد تو. مال. بگا. بگا. ای مشاره داشتم میام. چه نگم. پگاشی جنبارو که تافتگم آنجا نگذارم. نمیورن لوی بود نه خوشید این هم در شد کای خوشید باشه نمیشه. بیا بیا خیلی از این بچه‌ها صحبت کردیم. شوی خونه در نقشای کوری کوریشون دیدیم. انشالله در روی هش کردیم با حسابی رو تشریح ببینیم. مرکز رشد توریسم میشه سیاحی. فکرهای کاری داره جامعه عمل خوشه. فکرهای دائمی ما همه به خداوند بچه هایی که در مسافرتن با برای کار کشایش کار تن ساعت عمر دراز به همه مراد برسونه.